ҳамдиёрон азиз салом алейкум. имрӯз 15 июни соли 2025 мебошад. қарор дорем дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Бағалак, хонаи акаи ҳоҷи Абдулло. Ака Абдулло, салом алейкум. Ассалому алейкум ака. Шумо нағз ака? Хушомад акаҷон. Хушомадед ба гурӯҳи Ангур ва Бог. мо ҳам омадем ба хонаи шумо. бигузор пай қадами шумо, мо ба хонаи шумо пурфайзу баракат шавад ака. файз бирезад, наҳс бихезад. Акаҷони ман, ана мо омадем як навор гирем аз ангурҳои шумо ки аллакай пухта истодаанд. мани талдунаш пухта истодааст. мо як 3-4 наводи кӯтоҳ мекунем. ман навор майнаш шумо як интервю метиҳед. ба шумо як ҷавон ташаккур ака пешакӣ. ана ин ангуре ки мебинед дар борааш гап занед. аз куҷо гирифтед? Талдун. ана қаламчаи шумо гирифта будем. аз хонаи ман. гирифта овардем. ана соли сеюме ки дар ҳамин гармхони мо ҳамина парвариш мекунем. имсол мана соли гузаштан камтар хушои майда баста буд, ки имсол бо беҳтарин шудааст. биед пеши хуши калон равем ака. унҷа гап занем. мана акаи Абдулло омадем пеши яке аз дарахтҳои бениҳоят ҳамин талдун ки набинед чӣ қадар ду хуша се хуша дар ҳамин ҷа истодааст. ин набинед калонашро. ин аллакай пухта расида ака? иншо пухта расида. баъд ҳамин раҳмат шумо да ки ҳамин ангурҳои шумо ворид карде. имрӯз ҳамин хел шудааст ки дар Тоҷикистон якум мумкин ангурое ки нав расидаган ҳамин пешпазак бояд ки ворид кунем. ҳамина оҳиста оҳиста ҳамин хел мешавад ки мо мисол ҳастем нестем, лекин дар гармхонаҳо парвариши ҳамин ангурҳо ба фикри мо мисол ки ҳамин ояндаи хуб дорад. айрӯи чӣ? айрӯе ки мисол мана ҷаноби олӣ бисёр конференсҳо дар бораи мана пиряхҳо ҳамино кардесен. оянда ҳамин меҳмонҳо мебиёянд. хоҳе нахоҳе ҳамин як вақт агар ки ангури хуб ба пешкаши мардум кунем, меҳмоное ки мебиёянд, ҳамин агар ки дар болои дастархони мардум агар мо ино бирорем беҳтарин мешавад. оянда ҳамин дар гармхонаҳо ҳамин оянда дорад. агар парвариши ангур дар гармхонаҳо барои чӣ? барое ки як моҳ якуни моҳ пештар мепазанд ва ангуре ки ай дигар давлатҳои гарм ворид нашидаанд, ай Тоҷикистон барои бо беҳтару бо хубтар мешавад. бале раҳмат акаҷони ман. бойгардонӣ мисол бозори истеъмолии мардум беҳтарин кори хуб мешавад. раҳмат акаҷон. ҳамдиёрон азиз, дар ҳақиқат ангури талдунро ман инро ихтирокораш гречка мебошад. гречка маънои гречка фамилия ҳаст. фамилияш аз Украина ҳаст. ман шиноси наздик ҳаст ба ман. аз он кас харидорӣ карда овардаги будам. қаламчашро қимат харидорӣ карда овардаги будам. ҳамон одамо бояд фаҳманд ки ба осонӣ ба даст намебиёяд ин хел ангурҳо. акаи Абдулло, савол ба шумо. ҳамин ҳолӣ мепурсанд ки ниҳолаш дар кор ниҳоли ҳамин талдуна доред ба? бошам агар бисёр кам, мисол мумкин 10-15 та зиёд нест. ҳамин калони болои чойло мебуромдагишам дореду, майдашам доред? дорем, як 5-10 та мебурояд. нархаш ҳолӣ намегӯед ме? аку хай дирамоҳ ки шудак ба инсофона иншоалло пешкаш. хай ман телефони шумо мемонам болои эълон. одамои дар кори занг мезананд, ниҳолотона фурӯшед. майлаш? насиб ака, майли биё. якта савол, ман ҳамин дилам ҳеҷ тоқат намекунад. як одам дар комментария нависонд ки аз ман ҳеҷ баракат, як аз Искандар Розиқов ангур ва бог ҳеҷ кас баракат наёфтааст. шумо ҳамин чӣ гап мегӯед? не акаҷон, мана дар ин шаб рӯз нигаҳ кунед ки ангури хелоин пухтагай ина шумо ворид кардагай. ангури аватар имрӯз тамоми Тоҷикистон пур шудааст. ина шумо ворид кардагай. ангури мина преображение ки мисол аякум ангуре ки зинда мешавад дар мисол ҳамин фасли сол. ин преображение бо мисол барои хубтар, барои инам шумо овардагай. барои пайванд кардан ки мисол ин якум ки зинда мешавад, барои пайванд кардан бисёр чизи хуб аст. яъне ҳеҷ баракат ёфтед? ҳама тараф акаҷон баракат ёфтагем. ҳамин 60 метраи ҳамин дарози ҳамин гармхонаи мо ҳамин касе ки мебиёяд як та ду та мисол чашида мерем. манам маълум ҳама хурдан ҳаминҷа чашида. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. кадоми подписка нашуда бошад подписка кунед дар гурӯҳҳои ман. наворҳои беҳтареро мегиред. мо ҳозир дар бораи дигар ангурҳояшон аку навор кунем. талдунро хушрӯйша бинед, зебоии талдунро бинед. набинед? беҳтарин
و اینش رو بینید، اینش رو بینید، بهترین اینه. همدوران عزیز کدام پادپیسکا نشده است پادپیسکا کنید که خوشای ما میشه در گروه من باشید. اگر